роғун шаҳомат аст, шаҳомату иқтидори Тоҷикистони соҳиби истиқлол. имрӯз дар корзори роғун аз муҳандиси олӣ то коргари оддӣ ки ба обу хоки ин сарзамин ва мардуми сарбаланди мамлакат муҳаббати беандоза доранд, синаи кӯҳҳоро шикофта хоросангҳоро тахту ҳамвор месозанд ва дар домони шахрҳои азим бо маҳорату санъати баланди меъморӣ пояҳои нерӯгоҳро устуворӣ мебахшанд. яке аз чунин ҷавонони ба кори худ содиқу устувор ки ҳар сухани созандаи эҳёгари ин иншооти азими аср, сарвари маҳбуби давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барояш нерӯву тавон ва раҳнамову роҳкушост Қосим Саидов мебошад. нангу номуси тоҷика бинин, натарсида, наҳаросида дар чунин иншооти бузург кор кардаи сол аст. мақсади ният овод кардани ватан содиқона софдилона кор кардесиян ки як рӯз пештар нерӯгоҳ овод шавад, истиқлолияти энергетикиро ба даст биёрем. ӯ челонгари барқ аст ва масъулияташ назорати кори дастгоҳҳои барқӣ дар маконҳои душворгузар ва пурмонеаи яке аз нақбҳои нерӯгоҳи барқи обии роғун мебошад. барои ӯ кор дар чунин иншооти тақдирсоз боиси ифтихор ва мояи сарбаландист. нерӯгоҳи барқи оби роғун сарбаландӣ миллати тоҷик. ин ва дигар қиссаву наворҳои диданӣ дар барномаи навбатии Набзи роғун. нерӯгоҳи барқи обии роғун имрӯзи мо ва ояндаи дурахшони Тоҷикистон аст. бино ба таъкиди пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, роғун сарчашмаи ифтихори миллии ҳар як фарзанди Тоҷикистон ва рамзи сарбаландии имрӯзу фардои мост. зеро василаи муҳим аст дар беҳ намудани сатҳу сифати рӯзгори мардум ва олами бунёдист дар рушди ҳамасамтҳои хоҷагии халқи мамлакат. дар ин даврони пуршӯр ки сармоя муқарраркунандаи мақом ва эътибору эҳтиром гардидааст, роғун имтиҳонгоҳи номус ва ҳамбастагии миллист. ба қавли дигар, роғун арсаи миллатсозист. роғун иншооти бузурги сатҳи ҷаҳонист ки дидаи ҳама ҷонибаш нигаронида шудааст. иродаи қавӣ, нерӯи созанда ва завқу салиқаи баланди гурӯҳи пуриқтидору диловарон, бунёдгарони роғун, андешаро ба таъриху тамаддуни гузаштаи миллати тоҷик мебарад ки бо шоҳкориҳои офаридаи хеш дар ҷаҳони бостон ҳамчун миллати тамаддунофару бунёдкор ва ташаббускору созанда ном баровардааст. имрӯз мардуми тоҷик, фарзандони ватанпарасташ, ба хотири ояндаи кишвар барои фарзандон ва наберагони хеш роғунро месозанд ки рамзу нишони миллат хоҳад шуд. воқеан месазад корон аз эҳтироми баланде бархурдор мебошад. ӯ ҳарпагоҳӣ пас аз субҳона ҳамроҳи ҳамкорон савори нақлиёт ба макони кории худ ки дар қалби кӯҳсорон дар яке аз нақбҳои сохтмонии нерӯгоҳ қарор дорад, равона мешавад. ин нақби сохтмонии С4 аст ки ҳамарӯза қаҳрамони барномаи мо корро маҳз дар ҳамин ҷо оғоз мекунад. вазифаи ҷонии ӯ таъмини барқ ба кафшергарону дигар кормандоне ки дар ин нақб ба фаъолият машғул ҳастанд маҳсуб меёбад. иншооти бузург кор кардан чӣ душвориҳо дорад? душвориҳои бисёр дорад. инҷа ҷояш мешавад овай, ҷояш мешавад лояй, ҷояш мешавад оҳанай, битонай, дудай, чангай. аммо ҳама содиқона софдилона кор кардесиян ки як рӯз пештар ҳамин нерӯгоҳ овод шавад, истиқлолияти энергетикиро ба даст биёрем. тавре мо дидем бисёр ба ҷойҳои душворгузар шумо ҳаракат карда
назорати барқро барои кафшергароне ки инҷо мо мебинем кор карда истоданд таъмин мекунед барқро ба онҳо ягон тарсу ҳарос ҳангоми иҷроиши уҳдадориҳоятон шуморо фаро намегирад? дар рӯзҳои аввал тарсу ҳарос буд ки оҳиста оҳиста омӯхта мешид дар байни бачаҳо. асосан бо свет кор кардан дар инҷа ҳамин гуна мураккабе ҳастад ки фақат электрик мекунад. барои чӣ ки шитое ки ту установка мекунӣ дар металл установка мешавад. барои ҳамин инҷа дар аҳамияту диққат хушрӯ мекунад. ӯ мегӯяд ҳар як сухани созандаи эҳёгари ин иншооти азими аср сарвари маҳбуби давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бароям нерӯву тавон ва раҳнамову роҳкушост. шодмону сарфароз аз онам ки чанд маротиба бо пешвои муаззами миллат суҳбати самимӣ доштам ва ҳар сухани падаронаашон ба таври ҳамешагӣ дар хотираам нақш бастааст. ин таваҷҷӯҳ бароям арзиши бисёр баланд дошта масъулияти маро барои анҷоми уҳдадориҳоям дар бунёди ин нерӯгоҳи азим даҳчанд афзун месозад, мегӯяд қосим саидов. вақте ки мара дар ҳаминҷа якум бор вохӯрдам, вақти сурат гирифтан гуфт ки ҳама каса қалпасу ай пеш буромадам дид вой и дар инҷа чӣ мекунад қаду бад роҳбари ширкат роҳбари корхона гуфт ки ай ҳама пешқадам коргари мо ҳамин ай дар кадом ҷое ки тангу торик аст ҳамин даромада равшан мекунад ҳамун дора. соли гузашта омада будам, сохтмончиҳо қади суҳбат кардам. аз байни сохтмончиҳо як бачак биромад, сарашда каска. Гуфтам: эй бача, ма чӯ биромадӣ? Ту сиви чанд мехонӣ? Гуфт: ман сохтмончиам. роҳбари ширкат гуфт: ин сохтмончии беҳтарини мо ҳамин аст. аҳсан, нангу номуси тоҷика бинед, натарсида, наҳаросида дар чунин иншооти бузург кор карда истодааст. ҳар касе ки аз дили нияти соф ва нияти хайр кор кунад, худованд онро ба қуллаҳои баланд мерасонад. нияту мақсади мо ҳамин буд ки як рӯз пештар роғун овод шавад, як рӯз пештар кор кунем. бо ина кора диде дуре кор чӣ гапи кор аст. воқеан шоҳкорӣ аст, воқеан қаҳрамонӣ аст. дар чунин як фазо кор кардан боиси ифтихор аст. кори шумо дар фарқ ба соли аввале ки ин ҷо омадед чӣ гуна аст? аз оғоз та бо имрӯз беҳбудиёам буд, ноомадошам будад. ҷояш мешид ки ҳамин ши дардори чи дар мегирифт, шити свет. бо ҷояш мешид ки соз мекардем, кормон омад мекардем. ҷояш мешид бетон сахт мешид, ҷояш мешид оҳан вайрон мешид. аммо ҳамаш марҳила ба марҳила вақте нияту мақсад ки нек бошад то охир шад ай уҳдаш мерӯяд. мақсаду ният овод кардани ватан. шумо донишҷӯ низ ҳастед? донишҷӯ ҳастам, донишҷӯи ғоибона. ва баъди коллеҷ омада будем, коллеҷи хатм кардем, омадем роғунда кор чӣ ихтисос коллеҷро тамом кардед? ихтисоси таъминоти барқ. ана ҳозир боша барои истеҳсолоти барқ споридагиам сеюм курсом. мақсади ниҳоӣ то охира дар ҳамин роғун кор кардам. муомилаи ҳамкорон чӣ гуна аст? вақте муомилаи хуб кардӣ бо коргаро, коргаро ҳам бо ту муомилаи хуб мекунад, дар ҳамин ҳамдигарфаҳмӣ кор дар назар наметавонад ки чӣ ке гузаштаестам. агар ки муомила соз набошад дар инҷа кор карда намешавад. ҳама ҳамин ранги бародар шӯхӣ мекунем, механдем. 15 рӯз кор мекунем, 15 рӯз хонада истироҳат. дар ҳам 15 рӯзе ки шумо кор мекунеду баъдан 15 рӯз ба истироҳат меравед, муштоқ мешавед корро? ҳамин гуна ҳолатҳо мешавад. ҷояш мешавад пеш ай вақта занг мезанад ки электрик дар кор нест, ма бирам. ҳамкоронаш қосим саидовро як нафар инсони беозор ва хушмуомилаву масъулиятшинос медонанду доштани чунин рафиқеро дар канорашон мояи хушбахтӣ меҳисобанд. саидов қосимҷонро аз соли 2022 аз давре ки ба ҳамин ширкат ба кор омад мешиносам.
соли 2022 вақте ки ба ширкати мо вобаста карда шуда буд корҳои сохтмонӣ дар қубури ҷабандаи федералгазет рақами 3 азбаски он ки як қисми кормандони худро мо ба сохтмони МБО Норак равон карда будем барои таҷдид. дар инҷо мутахассисон мерасиданд. баъд аз эълон додан мутахассисон бисёр омаданд. аз он ҷумла яке аз коргарон ҳамин Саидов Қосим буд ки дар моҳи августи соли 2022 ман ки ба ҳайси мутахассис шӯъбаи қадрҳо кор мекардам, ӯро ба кор қабул кардем. дар маълумоти техникӣ дошт. вақте ки суроғ кардем, дар мактаб кор кардагӣ буд, дар шабакаҳои барқии ноҳияи Файзобод кор кардагӣ буд. ман ҳамин пурсидам ки оё дар туннели сохтмони Роғон ки аз удаи кор мебаред? Гуфт ки мебароям. ана аз соли 2022 9 август соли 2022 то имрӯз кор карда истодааст. хеле хуб дорад. ба ҳамаи коргарон, ҳамаи ҳамкорони худ муомилаи хуб дорад. аллакай донишгоҳи политехникии Тоҷикистон дохил шуд, дар курси сеюм мехонад. мо ҳам вақт кӯшиш мекунем ки чунин мутахассисон бошанд дар корхонаи мо. бо дастгирӣ мекунем албатта. бо ин ҷавонии худ нигоҳ накарда дар ин бунёди нерӯгоҳи барқии обии Роғон саҳми зиёди худро гузошта истодааст. аз як гиребон сар бароварда ин иншооти тақдирсози миллатро бо сарбаландона, бо як рӯҳияи баланд, бо як азму иродаи қавӣ ба пуррагӣ ба анҷом расонем. дер нест он рӯзҳое ки мо ба ин рӯзҳои истиқлолияти энергетикӣ хоҳем расид. 3 сол аст ки ҳамин Саидов Қосима мешиносам. ҳаминҷа дар ҳаминҷа кор касад, бачаи фаъол. ҷое ки камбудӣ мешавад, сари вақт мерасона, хича камбудиро бартараф мекунад. муносибати ба коргаро, мақсад ба ҳама коргаро ҳама як аст. хуб аст. бахши сохтмоние ки Қосим Саидов бо ҷамъи ҳамкоронаш ба таври шабонарӯзӣ дар бунёди он фаъолият мебаранд, ин нақби сохтмонии қитъаи 4 нерӯгоҳи барқи обии Роғон мебошад. нақби сохтмонии қабати 4 аз шохаҳои А ва Б иборат буда вазифаи онҳо тақсим намудани ҳаҷми об ва паст кардани шиддатнокии ҷараёни он мебошад. иншоот ба истиснои баромадгоҳ 1770 метр дарозӣ дошта, қутраш 15 метрро ташкил медиҳад ва иқтидори обгузаронии он 3500 метри мукааб дар як сония мебошад. то имрӯз бо азму иродаи хастанопазири коргарони нақби мазкур корҳои бетонхобонӣ 1271 метри мукааб, корҳои кафшерӣ наздики 500 метр ва васлу насби вараққаҳои оҳанин ба пуррагӣ ба анҷом расидаанд. ҳамаи ин албатта дар зери замин аст. вале барои сохтмончиёни нерӯгоҳ дар мисоли Қосим Саидов кор дар зери замин на ин ки дигар мушкил нест, балки мояи ифтихору сарбаландӣ низ мебошад. ӯ намуное аз ҷавонони содиқи ватан ва дӯстдори обу хоки меҳан аст ки ҳам бо сухан ва ҳам дар амал бо заҳмату арақи ҷабини хеш ин самимияту садоқатро нисбат ба ватан модар исбот месозад. Роғон сари балои миллат, шаҳодатномаи фардои миллат, туро бо хишти нанги худ бисозанд ҳама мардони сарбалои миллат. муборак бахти арзонӣ муборак, ба меҳан нури раҳмонӣ муборак. нерӯгоҳи барқии обии Роғон сарбаландӣ миллати тоҷик. кӯҳҳои сарбаафлоки Тоҷикистон пур аз садо аст. садои саршор аз ғурури миллии ватандорӣ, меҳанпарастию сарҷамъии тоҷикон. ҷӯшу хурӯши кор дар ҳамаи қитъаҳои нерӯгоҳ, қудрату тавоноӣ ва нерӯи бузургу созандаи миллати тоҷикро таҷассум карда, чун миллати аз азал бунёдкор ба оламиён муаррифӣ менамояд. дар майдони сохтмон шахс муҳимияти Роғонро барои рушду такомули давлат ва миллати тоҷик дарк намуда, арзиши бузурги бемисли онро пайхас мебарад. ана ин нафар Амирхон Ҷалилов муҳандиси пармагар мебошад. ӯ наздики 15 сол мешавад дар нерӯгоҳи барқи обии Роғон тариқи техникаи пармагарӣ синаи кӯҳҳоро шикофта, эҳтимолияти лағжиши кӯҳпораҳоро бартараф менамояд. Амирхон Ҷалилов дар тӯли фаъолияти пурсамару ифтихорбахши хеш дар ин корзори нангуномуси миллат дар доманакӯҳҳои хатарзод дар баробари садҳо фарзандони бароманди меҳан
با شجاعت و دلاوری پایه‌های نیروگاه را استواری می‌بخشند. در نظر اول کاری او تا اندازه ساده و سبک می‌نماید، اما برای شکافتن یک نقطه از این کوهپاره عظیم که طبق نقشه از 25 تا 40 متر درازی را در بر می‌گیرد، کاری است بسا مشکل و زحمت طلب. امیرخان جلیلوف میان همکاران با مهربانی و فروتنی از احترام شایسته برخوردار است. او در سمت کاری خویش شاگردان نیز آماده می‌کند که الکی چندی از آنها مکانیزاتوران حرفه‌ای گشته در بنیاد نیروگاه خدمتی پرثمر می‌نمایند. سال است که در نیروگاه برقی آبی راغون به حیث پرمگر کل و فعالیت دارم. ما ساختمانچیان امروز از چنین دولتداری افتخار داریم. عزم ما عزم سازندگی است. هر عملی که ما طبق نقشه اجرا میکنیم زینه با آینده باز هم درخشان دولت صاحب استقلالمان میباشد. با بنیاد راغون که با اراده قوی هزاران ساختمانچیان پیش برده می شود، افتخار ما روز تا روز بالا می گردد. ما فخر از چنین اتحاد و روحیه سازنده داریم. وعده میدهیم این نیروگاه برقی آبی راغون را با سر بلند به انجام میرسانیم. پیشوای ملت محترم امام علی رحمان درخشان ساخته است، خردی که ازلی است و میراث از گذشتگان. با وجود آوردن بحر صنعی در موضع تیزاب و پرجوش و خروش دریای وحش و از آن استحصال نمودن جریان برقی قدرت طلب می کند. ناترسی و اراده مستحکم و باوری به آینده نیک باید داشت که به چنین عملی باور نکردنی دست زد. نیرو، توانایی، اراده مستحکم و باوری به آینده درخشان در وجود سرور تاجیکان عالم محترم امام علی رحمان جلا دارد و این جلا روشنی را در خاندان هر تاجیک و تاجیکستانی تأمین می نماید. تاجیکستان باز هم شکوفاتر می شود. نیروگاه برقی آبی راغون نور می دهد، آبادی می آفرد و شرف می افزاید. از چهره هر کارگری عادی تا مهندس سطحی عالی که باری ناموس و آر بر دوش دارند و در پیشرفت‌های میهنی خود قدم‌های استوار می‌نهند، آینده باز هم درخشانی کشور و دیار را دیدن ممکن است. نیروگاه برق آبی راغون روشنایی است و جلای نور است برای فردا. نیروگاه برق آبی راغون شوکت و شان جمهوری تاجیکستان است برای امروزیان و آیندگان.